салому алейкум дӯстонам, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. ҳозир мо аз берун ҳамихел хона даромадастем. Микаэла берун бурдагӣ будам, беҳад хулиганӣ кард, як ҷода наистод, либосоша бинед чӣ хел ҷазир кардак. Акнун хона баромадастем, гӯш намекунад берунда, фақат ина мо кайласкада мебарем. Якум бор худам гуфтам ки ҳамихел бе кайласка берун буроему, ҳамихел камтарак гулият кунем. Халиҷонам пеши хуштоманда мондаму ина гирифтам берун баромадам ки нашуд қатиш гулият карда беҳад ғам дод. ҳамихел обратно хона рафтистем. дар инҷа хуштомонам бошад барои Микаилҷон ҳамихел қаламу раскраска харида овардиян. Аллакай раскраская кашидай, бинен чӣ хел ҷазир бод карда мондай, ҳама ҷоя любой хел ранг кардай. ин ҳамихел дафтарои бачаи қайсунгулама мерасад, барои ҳамин аз худаша харида додиян ки вая нарасад чизои мактабишаву худаша гирифта ҳамихел кашида истад. Бо яктай дигар ҳамихел азбука харида додиян. ҳамихел дарунаш пурраи мошинчаакҳо ҳаст. Микаэли модар беҳад махқул шуд, ҳамихел гирифта истифода бурдестай. боз дӯстонам ҳамихел бегонӣ будак, ҳамсояи хуштомонамшон барои кӯдакоя тӯҳфа овардан. Якта ҳамихел лего овардияну яктай дигар ҳамихел танка. кӯдак беҳад хурсанд шуд. Микаэли мо хел гирифта бозӣ мекунад. Беҳад хурсанд шудем ҳамихел. ина Микаэли мо аллакай ҳама чия гирифта даруни хонада ҳамихел ҳамаша рехтаю бозӣ кардестай. Танкаша бозӣ дорад. ин дарунаш камтарак чизои ҳамихел лего доштай, айно ҳеҷ чиз сохта намешавад неки. духтаро, ин влоги дигар аст аз хонаи модарҷонам. саҳар апам ҳамихел нонҳои мулоими гирдачаи дегдонӣ овардан. боз дар инҷо барои обеда барои мо ош тайёр кардестанд. хостам ки барои шумо оши тайёркардагии апама камеам бошад навор гирам, то ки шумо бубинед. ина духтаро, оши моям тайёр шуд. бинед чӣ хел оши бомаза омадагӣ аст. ҳозир акнун 6 мо обед мекунем. ба мо иштиҳоитон духтаро. влоги моя та охираша тамошо кунед. комментария, лайки худро фаромӯш насозед. духтаро, дар инҷо бошад модарҷонам барои мо попкорни хонагӣ тайёр кардестанд. инашам тамошо кунед. беҳад роҳи осон кати намихел хонада тайёр кунед. ҳам бомаза мебиёяд, ҳам ба серӣ аз попкорн сер мекунед.
şurada kızıl yanağım, şiir yazaydı sende kırar parmağım, seni yaxshi ko'rar edim. Ина попкорнам тайёр шуд духтаро. Бинен як карсона мехал тайёр кардан. Ҳозир кати кӯдако бурда мехӯрем. Мехал шумоям хонада тайёр кунед. Беҳад осон асту мехал бисёр тайёр мекунед. Ҳамаи кӯдакотон аз попкорн сер мекуна. Беҳад ширинаки ба маза омадагиай. Агар ки хоҳед ки шӯрак бошад, ба ҷои шакар намак меандозед. درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر برات بمیره قربانی خواندی ناز